ассалому алайкум. Дар имрӯза видео ман дар бораи чӣ хел аз 30,000 рубл тариқи WhatsApp дар 2025 кор карданро қадам ба қадам мефаҳмонам. Дӯстон, биёед дар бораи худам камтарак маълумот медиҳам. Ман худ муҳоҷир будам. Тақрибан 8 сол дар як завод кор кардам. Баъдан боз 4 соли дигар кам-кам мерафтам. Хулоса ки 12 сол дар як ҷо кор кардам. Ва қадамҳои аввалини худро ҳам аз ҳамон ҷо оҳиста-оҳиста оғоз карда ба тарафи блогерӣ гузиштам ва толи чанд сол аст ки социални сетҳои худамро дорам дар интернет, дар Instagram, дар YouTube, дар Telegram, дар Facebook каналҳои худамро дорам ки барои мардум тариқи социални сетҳо чӣ хел пул кор кардан, чӣ хел фишкаҳои телефонӣ, ҳамин чизҳоро толи якчанд сол аст ки фаҳмонда истодам. Инчунин мо якчанд бизнесҳои худро доштем ва ҳоло дорем. Пештар якчанд интернет магазин кушода телефон мефурӯхтем. Авиакасса, хулоса якчанд бизнесҳои хурд доштем ва ҳоло оҳиста-оҳиста ба бизнесҳои калон гузиштем ва як қисмашро низ маҳкам кардем. Биёед бо шиносоии дуруд дароз вақти зиёди шуморо намегирам ва ба мавзӯи асосӣ мегузарем. Дӯстон, дар 2025 бизнес кардан бениҳоят осон аст. ҳатто бо ҳамон WhatsApp-е ки дар телефонатон доред, бо ҳамон ҳам бизнес карда мешавад. Шояд барои бисёриҳо ин як чизи аҷоиб тобад ё ин ки боварияшон наояд. Тариқи WhatsApp занҳо, духтарҳо, мардҳо, ҷавонон, донишҷӯён, хулоса барои ҳама имконият аст ки кор кунанд, чун мо аллакай ин платформаи WhatsApp-ро хуб мефаҳмем. Ҳамин тавр не? Боре ба худ савол додед ки чаро программи WhatsApp бизнес ва WhatsApp дорад? WhatsApp дар 2018 боз программи нави худро, яъне ба номи WhatsApp бизнес баровард. Яъне мақсади асосии WhatsApp ҳам бизнес кардан ва мардумро ба ин ҷалб кардан буд ки айни ҳол тақрибан 1 миллиард одам WhatsApp бизнесро скачат кардагааст ва худи WhatsApp-ро бошад тақрибан 5 миллиард одам истифода мебарад. Дар умум гирем 6 миллиард зиёд махсусан программи WhatsApp-ро истифода мебаранд. Ин маънои онро дорад ки яъне дар WhatsApp клиентҳо бениҳоят зиёд аст. Вале WhatsApp аз ҳисобе ки программаи якумашро ҳам яъне обрӯяшро паст накунад, роҳҳои пул кор кардану бизнес кардан дар WhatsApp-ро ба ду тақсим кард. Ҳам дар WhatsApp бизнес, масалан дар WhatsApp бизнес интернет магазин кушода, каталог кушода, товарҳои худро монда автоматизация карда мешавад ки клиент метавонад дарояд товарро интихоб кунад ва аз ҳамон ҷо заказ кунад. Вале дар WhatsApp-и обични ҳам канал кушода мешавад, сообщество дорад, метавонед тариқи история фурӯшед ва боз якчанд роҳҳои дигараш ҳаст ки хулоса WhatsApp айни ҳол тренд шуда истодааст. Дар 2024 аллакай тренд буд. Ҳоло ҳам яке аз платформаи тренд оиди бизнесу интернет магазин кардан ва бизнесҳои онлайнӣ шуда истодааст. Акнун мегузарем ки чӣ хел мо қадам ба қадам дар WhatsApp дар 2025 пул кор кунем. Пеш аз он ки интернет магазин мекушоед, муҳим нест шумо кадом платформаро интихоб мекунед, бояд ба 3 савол ҷавоб ёбед. Якум, чӣ мефурӯшем? Дуюм, ба кӣ мефурӯшем? Ва сеюм, дар куҷо мефурӯшем? Аввал шумо бояд ба ҳамин саволҳо ҷавоб ёфта нависед, баъдан бизнес плани худро тартиб дода метавонед ки бизнеси худро оғоз кунед. Яке аз саволҳои бениҳоят муҳим ин мо бояд чӣ фурӯшем? Ки ягон кас дар ягон ҷо ба шумо намегӯяд ки махсусан ҳамин боро фурӯш, муваффақ мешавӣ, беҳтарин бор аст. Чунки ҳар як инсон вобаста аз таҷрибааш, вобаста аз сину солаш дар бораи борҳои маълумот дорад ки як нафари дигар вай борро намефаҳмад. Мисол мегирем, масалан ман дар системи электроника, телефон ва ин чизҳоро хуб мефаҳмам ва ман бошад телефонро хуб фурӯхта метавонам, чунки мо чанд сол дар соҳаи телефон кор кардаги будем. Ҳатто масалан дар як ҳафта зиёда аз 200 телефон мефурӯхтем, оптум мефурӯхтем, сол ҳазорҳо телефон мефурӯхтем, чун дар бораи ин маълумот доштам. Шумо низ пеш аз он ки товарҳоро интихоб мекунед, ҳатман фикр кунед ки шояд дар бачагиатон ягон духӣ мефурӯхтед, ягон хештабори шумо бо ягон бор мефурӯхед ки шумо дар борааш камтарак маълумот доред. Якум, ҳамин чизҳоро ба ҳисоб гиред. Ва дуюм бошад, агар рафту шумо дар бораи ягон бор маълумоти хуб надоред, баъдан дар интернет сервисҳое ҳаст ки метавонед шумо борҳоро даромада аз он ҷо анализ кунед. Масалан яке аз онҳо сервиси WordStat дар Яндекс аст. Шумо медароед товарҳоро мезанед, мисол телефон, аксессуар, одежда мужской, кроссовки мезанед, мебинед ки дар кадом шаҳрҳо зиёд фурӯхта мешавад, инчунин дар кадом вақт сезонаш мебарояд, дар кадом вақт мефарояд. Ва дар ин ҷо як нуқтаи муҳим аст ки вақте ки шумо масалан ягон товарҳоеро интихоб мекунед ки дар вақти сезон ҳаст, нав сезонаш сар шудагааст, шумо дар ҳамон вақт бизнесро оғоз мекунед, агар рафту ба ягон хатогиам роҳ додед, бизнеси шумо хуб меравад, чунки дар ҳамин вақт талабот зиёд аст. Шумо ягон хатогӣ кунед, ҳам аз сабаби клиент зиёд буданд борҳои шуморо мехаранд.
ва ё ин ки агар рафту шумо боратонро фурӯхта натавонед ҳам аз сабабе ки талабот зиёд аст шумо мебаред пеши ягон пастафшик ҳамин бори худро пешниҳод мекунед ва пастафшик яъне бемалол бори шуморо мегирад мефурӯшад. агар ҳамин товар дар вақти сезонаш набошад, масалан футболкаи тобистонаро мисол меорем, ё ин ки пояфзоли тобистона агар шумо гирифта дар зимистон сар кунед, пеши ягон пастафшик баредам намегирад, меоед ки сезонаш нест, ман фурӯхта наметавонам. барои ҳамин мо бояд ба ин чизҳо хуб аҳамият диҳем. хуб, акнун чизи дуюм, мо бояд бори худро ба кӣ фурӯшем. яъне мо бояд клиентҳои худро дуруст анализ карда тавонем ки кӣ бори моро мехарад, сину солаш. мисол меорам, шумо либоси кӯдакона мефурӯшед, клиенти шумо кӣ аст? албатта ки кӯдакон нестанд. клиенти шумо модарҳои кӯдакон ҳастанд ки онҳо барои кӯдаконашон асосан либосро интихоб мекунанд. албатта модарҳое ки сину солашон аз 20 то 40 солае ки фарзанд доранд. шумо бояд ҳамеша ҳамин сину сол ҳамин клиентҳоро расчёт гиред ва ба ҳамонҳо нигоҳ карда рекламаи худро дуруст сар диҳед. мисол шумо рекламаи худро бояд дар группае ки ҳамин занҳо ҳастанд, ба монанди каналҳои пухту паст, хулоса ягон ҷое ки занҳои ҳамин сину сол дар ҳамон ҷо зиёдтар бошанд, агар шумо дар ҳамон ҷо рекламаи худро сар диҳед, шумо результатҳои бениҳоят хуб мегиред. як чизи муҳими дигар ки дӯстон, вақте ки шумо ягон корро сар карданӣ мешавед, масалан аввал идеи худро анализ кунед, якбора аз ягон ҷо товари зиёд харида овардан шарт нест. шумо масалан пеш ягон пастафшик меравед, гап занон мекунед, мегӯед ки ман нав бизнесро сар кардаистам, барои ман як ҳафта муҳлат диҳед. ягон товарро интихоб мекунед, шояд каме маблағашро медиҳед, вале як ҳафта муҳлат гиред, биёред масалан фурӯхтанашро сар мекунед. агар дидед ки ҳамон товар хуб рафт, дигар рафта зиёд гирифтан мегиред, агар не мебаред зуд медиҳеду боз ягон товари дигарро интихоб мекунед. хулоса договор карданро ҳам мо бояд хуб омӯзем. хуб, акнун ба саволи сеюм мегузарем ки мо бояд ба куҷо фурӯшем. ҳоло дар интернет якчанд платформе ҳаст ки ба монанди Instagram, Telegram, Avito, маркетплейсҳо, вале чаро мо маҳз WhatsAppро интихоб кардем? чун дар WhatsApp айни ҳол клиентҳо бениҳоят зиёд ҳастанд, вале харидор кам. чунки агар шумо дар ин ҷо нав ҳоло дароед, ҳоло вақти ба WhatsApp дар омадан аст, ман боварӣ дорам ки пас аз 1-2 сол шумо дар он ҷо гигант мешавед. агар аҳамият диҳед, баъзе нафарҳо мегӯянд ки нафарҳое ки масалан 2016-2015 дар Wildberries дар омадагӣ буданд, мегӯянд ки ба инҳо дигар баробар шудан душвор аст. вале Wildberries аллакай аз 2004 фаъолият дорад, дар 2015-16 баъзеҳо дар омаданд, лекин пас аз 2021 баъдан якбора авҷ гирифт ва ба тренд баромад. ва WhatsApp низ айни ҳол дар тренд баромад ки аллакай аз 2024 оҳиста-оҳиста сар кард ва ҳоло активна хеле хуб рафта истодааст. нафаре ки ҳамин шабу рӯз ба WhatsApp медоред, ман боварӣ дорам ки ҳеҷ гоҳ пушаймон намешавед. хуб дӯстони азиз, акнун мо ба ин се савол ҷавоби худро муайян кардем ва чӣ хел акнун мо 3000 рубл кор кунем. аз 3000 рубл боло аниқтар аст. мо агар ягон борро гирифта дар болояш 1000 рубл монем, барои мо лозим аст ки дар як моҳ бояд мо 30 бор фурӯшем, яъне аниқтараш дар як рӯз як бор дуруст меояд. акнун агар мо ҳаминро дар болояш 500 рубли гузорем, мо дар як моҳ метавонем ки тақрибан дар як рӯз 2 бор фурӯхта 30000 рубл кор кунем. вале дар WhatsApp чӣ хеле қайд кардам, клиентҳо хеле зиёд аст. агар шумо як товарро ёфтед ва дар махсусан нафарое ки дар Тоҷикистон ҳастед, бениҳоят осон аст. шояд баъзеҳо фикр кунанд ки ман интернет магазин кардагӣ нестам, ин чизҳоро намефаҳмам. шумо дар WhatsApp ман боварӣ дорам ки дар як рӯз на камтар аз 2 ё 5 соат вақти худро махз дар дохили ҳамин мегузаронед, ҳамин программаро мефаҳмед, шумо ҳамеша дохили ҳамин программа мешавед ва барои шумо ягон душворӣ надорад ки шумо ҳамин программаро бо омӯхтани 4-5 дарси асосӣ аллакай метавонед ки борҳои худро монда ба фурӯш гузоред. барои ин танҳо шумо борҳоро дар WhatsApp мегузоред, таргет сар метед ва аллакай бизнеси шумо оғоз мешавад ки баъдан мефаҳмед ки ягон мушкилӣ надоштааст. ва чӣ хеле гуфтам, агар шумо тасаввур кунед ки як борро гирифта дар болояш мисол дар Тоҷикистон бошед 20 сомон ё 50 сомон монеду, дар як моҳ агар 50 бор фурӯшед, акнун худатон ҳисоб кунед ки чӣ қадар пул мешавад. ва дар Русия бошад ҳам барои WhatsApp имкониятҳои хуб аст ки албатта шумо метавонед ки сообщества кушоед, каталог дар WhatsApp бизнес кушоед ва ин чизҳоро дар баъзе ҷойҳо реклама кунед ва махсусан вақте ки клиентҳо дар WhatsApp менависанд, шумо автоматизировад, яъне автоответчик мемонед. WhatsApp бениҳоят удобни кардагӣ аст ки мо дар дигар платформа бизнес кунем, асосан вақте ки рақам мондем, бисёриҳо дар WhatsApp ҳам менависанд. вақте ки клиент ба WhatsApp шумо навист, шумо дар ҳамон ҷо зуд автоответчикро мемонед, интернет магазини шумо меравад, клиент интихоб мекунад, заказ мекунад ва аллакай савдои шумо оғоз мешавад.
боз роҳҳои дигари пулкоркунӣ аст ки айни ҳол специалисти WhatsApp дар байни мо қариб ки нест гӯем ҳам хато намекунем. Бисёр соҳибкорони мо тайёр ҳастанд ки барои онҳо як специалист ёфт шуд бо онҳо ҳамкорӣ кунанд. Акнун тасаввур кунед, яъне бе пул аз нол ҳам кор кардан мумкин аст. Агар шумо WhatsApp-ро ёд гирифтед, омӯхтед, пеши ягон шиноси худ ё ягон нафари соҳибкор меред, мегӯед ки биё барои ман мисол 2 ё 3 ҳазор рубл те ман пурра WhatsApp, яъне борҳоитро дар WhatsApp интернет-магазин кушода медиҳам. Албатта агар ки розӣ нашад бепул ҳам метавонед ки иҷро кунед. Мисол як мағозаро мекушоед, ҳамаашро упаковат мекунед, тайёр мекунед, ба соҳибкор медиҳед. Агар бепул кунед боз ва як отзив метиҳад. Мисол мегӯед ки беҳтарин, мисол ҳамин бача барои ман интернет-магазин сохт дод, ҳамонро видео сиёмка мекунед ва пеши дигар соҳибкорон меравед, мегӯед ки ман дар WhatsApp специалист ҳастам. Дар 5000 рубл пурра барои ту интернет-магазин кушода дар WhatsApp медиҳам. ва шумо ҳамин тавр 2-3 нафарро ки вақте ки интернет-магазин сохтед, аллакай барои шумо 4-5 кейс мешавад ки пеши дигар соҳибкор меравед ва метавонед ки аллакай чеки худро, нархи худро каме боло кунед. Мегӯед ки ман нигоҳ кун дар чанд нафар соҳибкор интернет-магазин кушодаам. Услугаи ман 10000 рубл аст. биё 10000 рубл медиҳӣ, ман барои ту интернет-магазин дар WhatsApp кушода метиҳам. Албатта плюсҳои WhatsApp-ро низ мегӯед. Дар Тоҷикистон бошедам ҳамин, ҳамаашро мегиред, упаковка мекунед, ҳатто даркор шавад то результат мегӯед. Масалан 1000 сомон, 500 сомон договор мекунед ва як таргет сар медиҳед ки шумо аллакай дар 2-3 рӯз продажаи аввалини худро оғоз мекунед ва ҳамин тавр метавонед ки кори худро давом диҳед. Акнун тасаввур кунед ки агар шумо дар як моҳ бо 10 ё 12 соҳибкор кор кунед, чӣ қадар даромади хуб овардан мумкин аст. Ҳамин тавр не, худатон боз як бор ҳисоб карда, фикр карда бинед. Дӯстон, мо дар 2024 зиёда аз 200 шогирдҳои худро тайёр карда ҳастем ки дар он ҷо гурӯҳи занҳо алоҳида буданд, мардҳо алоҳида буданд. Онҳо WhatsApp-ро ёд гирифтанд, бисёрашон бизнес карда истоданд ва ин навбат бошад мо як закрити телеграм-канал кушодем ва хостем ки бо нархи бениҳоят арзон подписка гузорем ва шумо дар он ҷо метавонед ки дохил шуда бо нархи бениҳоят арзон WhatsApp-ро омӯзед. Инчунин мисол дар бораи баъзе тоза кардани телефон, фишкаҳои телефон ва оянда дар роҳҳои пулкоркунӣ дигар платформа низ мешавад ки ин бениҳоят барои шумо як чизи хуб аст ва шумо ҳамин тавр оҳиста-оҳиста бизнесҳои онлайнро хуб омӯхта яке аз специалистҳои хуб мешавед. Нафарҳое ки мехоҳед ки дар ин телеграм-канали мо дохил шавед, силкаи ботро мемонам, ҳатман дароед, метавонед подписка кунед ва аз ин информатсияи хуб бехабар намонед. Инчунин мо боз як видеои дигари беҳтарин тайёр кардагӣ ҳастем ки дар бораи баъзе хатогиҳое ки моро намегузорад ки дар WhatsApp бизнесро оғоз кунем. Ҳатман силкаашро мемонам, дароед ва ин дарсро ҳам ба пуррагӣ омӯзед ва худатон хулосаатонро бароред. Хуб дӯстон азиз, ба ҳамаи шумо хайр ва дигар дарсҳои моро низ тамошо кунед.